дорухонаи шифофармо то 31 декабр тахфиф эълон намуд. Доруҳои табиӣ барои шумо: эпимедиумная паста барои хунукиҳои бадан, равғани гули садбарг барои гардиши хунро хуб кардан ва нес кардани дарди сар, инчунин доруҳо барои простатит ва доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат намоед. шунидаем ки дар ватан посольствои Россияда паспорти РФ кадесан. Мардум меган ки якаписарҳоам ба хизмати ҳарбӣ бурдесиян. Ами гап рост бош ва ин саволои такрориро намехоҳам дига ҷавоб додан. Чандин нафарои ки видварени шидагиян. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали юристиҷаӣ. Тамошобинони азиз, шахсиятҳое ки мехоҳанд депорт будани худшона проверка кунанд ё ки видварения доштаншона проверка кунанд, рақамҳое ки дар рӯи экран ҳастаи рақамҳои WhatsApp-ай. Дар ҳамин WhatsApp бинависонен, иҷаб документҳоро проверка мекунанд. Проверка мекунанд ки шумо оё депорт ҳастен ё ин ки не. Хоҳиш мекунам ғайри ҳамин савол дигар саволҳои иловагӣ пешниҳод накунен ва ин рақамҳои телефони ман нестай. Ин рақам танҳо барои проверка кардани депорт ва видваренӣ мебошад. муроҷиат кунед, дар WhatsApp-аш бинависонед. хабари аввалини мо оиди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Федератсияи Россия сафар мекунад. Ташаббуси баргузории мулоқоти анъанавии ғайрирасмӣ аз сӯи Владимир Путин, раҳбари Русия, ироа шудааст. Яъне ки президенти Федератсияи Россия Владимир Путин президенти ҷумҳурии Тоҷикистона ба Федератсияи Россия барои гузарондани мулоқот даъват намудааст. Эмомалӣ Раҳмон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба нишасти ғайрирасмии сарони Иттиҳоди давлатҳои мустақил даъват шуд. Ин нишаст дар назар аст санаи 28 декабр дар шаҳри Санкт-Петербург доир шавад. Хабар медиҳад дафтари матбуоти раиси ҷумҳурии Федератсияи Россия. Ташаббуси баргузории мулоқоти ғайрирасмӣ аз сӯи Владимир Путин, раҳбари Русия, ироа карда шудааст. Қарор аст дар ин дидор раиси ҷумҳурии Озарбойҷон, сарвазири Арманистон, раиси ҷумҳурии Беларусия, раиси ҷумҳурии Қирғизистон иштирок мекунанд. аз Қазоқистон бошад ба Санкт-Петербург раиси ҷумҳурии ин кишвар Қосимҷон, раиси ҷумҳурии нахустини он Нурсултон Назарбоев мераванд. ҳамчунин раиси ҷумҳурии Туркманистон ва президенти Узбекистон Шавкат Мирзиёев низ ба ин дидор даъват карда шуданд. Ин нишасти ғайрирасмӣ то замони беморӣ пеш аз соли нав ҳамасола доир карда мешуд. Яъне ки ҳамин нишасте ки айни ҳол 28 декабрда баргузор мешавад, ҳамасола дар ҳамин вақту соат дар ҳамин моҳ баргузор карда мешид бо иштироки сарони давлатҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил. ва дар ин сафари президенти ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ мулоқотҳо гузаронида мешавад ва чӣ шартномаҳои нав байни Россия ва Тоҷикистон баста мешавад, баъдан ки маълум шид, ҳатман ба шумо видео мекунем, пешкаш мекунем пас аз ба итмом расидани сафари президент. Дилшод Қудраев нависонда: бародар, Аллоҳ нигаҳбонот боша. Беҳад барномаҳои хуб мекунем. Мо мухлиси шумо. ҳазор раҳмати калон шумодам. Ай ҳар яки шумо миннатдорам ки моро дастгирӣ мекунед. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша бародарон. Мусофир ТВ нависонда: бародар раҳмат ба хабарот, раҳмат ки ба инобат гирифти рекламаи букмекера. ин яке дастгирии беҳтарин ба мардуми мо. Гап нест бародари азиз, ҳазор раҳмати калон. Худованд нигаҳбонатон боша бародар. бобои хулиган нависонда: Сорбон додари Бобиш, шунидаем ки дар ватан посольствои Россияда паспорти РФ кадесан. Рост боша, биёем ватанда паспорт кунем. Саломат бошӣ. гражданствои Россия гирифтан через посольствои Россия дар ҷумҳурии Тоҷикистон танҳо бо тариқи основания мешавад. мисол агар фарзанд гражданин боша, через посол метавонад ки Тоҷикистон падару модараш падават кунанд, ариза бинависонану гражданин бигиранд. ё ки мисол ҳамсар агар гражданствои Федератсияи Россияро дошта боша, метавонад ки шавҳар бигирад. умуман бо тариқи основания мешавад, бе основания намешавад бародар. барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. Абдурауф нависондай: барои фикри гуфти бародар, санҷидани регистратсия ё депорт ҳуя ё маҳкам хело фикри хуб, агар тарафдорош бисёрад. бародар, метавонӣ бемалол кунем. барои мардуми муҳоҷир хело хуб меша. ин мушкилӣ пешаи ҳамин соли нав гарани бисёр шуда беҳад хуб меша.
мо аллакай ин чиза ба инобат гирифтем ва шурӯъ кардем. Чихеле ки гуфтем касе ки мехоҳад депортша проверка кунад ё видварениша проверка кунад, рақамҳои рӯи экран, рақамҳои WhatsApp да бинависонем, проверка мекунанд ва мо ҳама кӯшиши заҳматҳомон баҳри мардуми муҳоҷира, чунки мардуми муҳоҷир мехоҳем аз қонунҳои худшон, аз ҳуқуқҳои худшон, аз хабарҳои нав сари вақт огоҳ бошанд ва ҳазор раҳмати калон ки моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед. Алишер нависонда: салом алейкум ака, як савол доштам. Аз Питер ба Москва равем, чихел када патента изменит кунам меша ё ин ки нав мегирам? Нав мегирӣ бародари азиз. Ман ҳеҷ зада чанд барнома гуфтагием ки переоформлят намекунам патента. Баянов нависонда: ассалому алейкум, ман 2015 виздам маҳкам шид, 2018 ном фамилия ман иваз кардам, рафтам Россия, патент кардам, 1 сол кор кардам, омадам, то ҳозира нарафтам, дар ҳарди паспорт патент кардагӣ, метавонам рафта Россия? Илтимос ҷавоб диҳед. Бале бародари азиз, дар ҳоле ки ба ному фамилияи навати як бор рафти аллакай кору фаъолият кардӣ, боз метавонӣ ки бирай. Исмоилов нависонда: салом алейкум ака, мардум мегӯянд ки яка писарҳоам ба хизмати ҳарбӣ бурдестиянд, ами гап рост бошад ё дурӯғ? Пешакӣ раҳмат. И гап дурӯғ ай бародар, як фарзанд ба хизмат даъват карда намешавад. Тоҷикбача нависонда: якай сорбон барои загранпаспорт як савол доштам, мегӯянд ё хизмат мекунӣ ё мехонӣ, агани 2004 мора загран наметаванд. Ҷавоб де. Бародаро, ма чанд бор ай мегӯям ки и гапҳо дурӯғанд, ки бе военный билет занг намегирӣ, бе военный билет Россия рафта наметавонӣ ё бе военный билет загран гирифта наметавонӣ. Ҳама и гапҳо дурӯғ ай. Мардум гирифтест билетам, загранам, занам, ҳамаша кардестанд. Идрис нависонда: салом алейкум, сози хуби бародар, ҳамаи видеот хуб, барои патент ай, кай и патент барҳам мехӯрам, муҳоҷиро озод мешаванд? Намедонам бародар, марам тарафдорам ки патент барҳам бихӯрад, байн бирава ва як плюс мешава барои мардуме ки дар Россия кору фаъолият мекунанд. Юсуф нависонда: салом алейкум сорбон, мара видварени кадагӣ 5 сола бестам, 2 ё 3 сол Москвада ба Тоҷикистон бирам, сол минус мешава? Ҷавоб де братҷон. Бародаро, ман як чиза ба ҳамаи хотир гуфтам, ба маълумоти шумо бирасонам. Ман мушоҳида кардам чандин нафарое ки видварени шидагиянд, дар ҳоле ки дар Россия қарор доранд биромадагӣ нестанд, солш кам намешавад. Мисол дар ҳоле кам мешавад ки вақте ки шумо аэропорт мебироед, дар паспорти шумо печат мезананд ки биромадам хеле одам, ай ана ҳамун вақти соат, ай ана ҳамун рӯз сол ҳисоб мехӯрад вақте ки берун мешен ай Россия. Бисёри шахсиятҳоро ман мушоҳида кардам ки дар Москва қарор доранд, солшон кам шидагӣ нест ва ман фикр мекунам ай ҳамин сабабе ки вақте ай Россия берун биромадӣ, баъд ай ҳамун вақти соат ҳисоб мекунанд, солш кам мешавад. Обидов нависонда: салом алейкум сорбон, хаста нашавед, Узбекистон ба Евросоюз қуш мешавад? Ҳамин хеле гап-гапай ки баъди соли нав бояд қуш шава бародар. Нот Дилноза нависонда: мо 2 январ билет дорем, Владивосток душанбе рафтам, метавонем? Бале, парвозок шудан, бе ягон мушкилӣ метавонем омадам. Бародарони азиз, ба ҳамаи барномаро ҷамъбаст мекунем, чунки бисёри саволо беҳад саволои такрориянд ва ин саволои такрориро намехоҳам дига ҷавоб додан, чунки барномаҳо як хел гузаштан мегирад ва саволои нав боша, агар дар комментария бинависонед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.